Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри ҷамъбастии барномаи тилотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. дар сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳ ба мақоми китоб ҳамчун ҷузъи фарҳанги хиратгароӣ, савод ва маънавиёти ҷомеа, интишори осори суханварон ва донишмандони гузаштаву имрӯза дорои мақоми шоиста мебошад. Зикр гардид зимни даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳидонои китоб аст, ки имрӯз ба кори худ оғоз бахшид. ҷузъиёти бештар дар таҳияи ҳамкорони мо. китобхонаи миллии мамлакат боз мизбони даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст гардид. иштирокчиёне ки дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат миёни ҳам сабқат кардаву дастболо гардиданд, ба ин давр рохат гирифта барои ҷоизаи асосии ин тадбири фарҳангӣ миёни ҳам донишсанҷӣ хоҳанд кард. 510 нафар довталаб аз саросари мамлакат ба шаҳри Душанбе омаданд то маҳорату малакаи худро нишон дода бо дастовез ба зодгоҳашон баргарданд. тавре зимни ифтитоҳи чорабинии мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатторён иброз доштанд, озмуни мазкур тавонист ба густариши фарҳанги китобдорӣ миёни сокинони мамлакат мусоидат намояд. пас аз суханронии масъулин ва роҳбарияти дигар вазорату идораҳои дахлдор, даври ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст оғоз гардид. барои ҷамъбасти озмун ва дарёфти беҳтаринҳо дар китобхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон шароити мусоид фароҳам гардида толлорҳои алоҳида аз рӯи номинатсияҳои озмунӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳамчунин ба хотири баҳогузории холисонаи даври ҷумҳуриявӣ бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳайати комиссия аз ҳисоби олимону донишмандон ва шоиру нависандагон ташкил ва тасдиқ гардида мутобиқ ба талаботи озмун ба кори довталабон баҳогузорӣ хоҳанд кард. иштирокчии 4 даври озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар соли 2020 ва ин сол низ аз рӯи номинатсияи хондан ва зиёд кардани осори адибони муосири тоҷик иштирок кардам ва чуноне ки дар низомномаи озмун оварда шудааст, ман 100 ғазал, 120 рубоӣ ва дубайтӣ, 300 байт порчаҳо аз достон, 100 байт дигар навъҳои шеърӣ, 20 роман, 40 повест, 110 ҳикоя ва навелла ва дигар чизҳоро мутолиа намудам. чуноне ки дар низомномаи озмун оварда шудааст, бояд ҳар як шахс дар ин озмун иштирок намояд ва донишу малакаи худро бисанҷад. аз озмун баромадан ва даварон хеле меҳрубон буданд, яъне шаффофият дар ин ҷо амал мекард. аз ошёнаи аввал то нуҳуми китобхонаи миллии Тоҷикистон барои ҳар номинатсия толлорҳои алоҳида ташкил гардидааст. ҳамин гуна иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст бо омодагии ҷиддӣ ба сабқати зеҳнӣ омадаанд. Я участница конкурса фуруғи субҳи донои китоб аст, номинация «Мировая литература». Я прочитала более 60 книг и более 100 произведений, 2000 строк. Я хочу победить в этом конкурсе. дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон баромад мекунам. ман тибқи низомномаи озмун зиёда аз 100 асари бадеӣ ва зиёда 1000 байт пораи назмии мутолиа ва аз худ намудам. имрӯз тайёрии ҷиддӣ дидам ва боварӣ дорам ки дар озмун ҷои намоёнро соҳиб мешавам ва ба дигар ҳамсолон ва иштирокчиёни озмун низ барору камёбӣ орзумандам. طبق جدول برگزاری آزمون روزهای دوم 5 دکبر خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی و ابتدایی کسبی، ششم هفتم دکبر دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه و عالی کسبی، هفتم دکبر آسپیرانتان و دکترانتان و خادمان علمی و ادبی مؤسسه‌های علمی و ایجادی، هشتم و دهم دکبر آموزگاران همه زینه‌های تحصیلات، کارمندان فرهنگ و صنعت، کلانسالان و نمایندگان کسب و کار گوناگون وابسته به نمونه‌های آزمون اشتراک و هنرنمایی می‌کنند. همزمان آزمون برای داوطلبان نمونه نظم و نثر 11 12 دکبر و برای داوطلبان شاجایزه 13 دکبر دایر می‌گردد. برای در سطح بلند و شفاف تشکیل برگزار و جنبست نمودن دور جنبستی آزمون رفتی برگزاری آن پورا توسط وسایط اخباری عامه انعکاس کرده می شود. مراسم جنبستی آزمون 15 دکبر صورت گرفته با غالبان دور جنبستی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است جایزه و تحفه های سازمان داده شده تقدیم کرده می شود. инак соли сеюм аст озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст доир мегардад ва он аз рӯи 5 намина адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти бачагона, адабиёти ҷаҳон ва шоирӣ баргузор шуда иштирокчиён ба 3 гурӯҳ
тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, хонандагон ва донишҷӯёни таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат ва дигар табақаҳои аҳолии кишвар тақсим мешаванд. даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст нимаи дуюми имрӯз низ ба кори худ идома дод. рухшона ашурова яктан аз довталабони даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳидонои китоб аст дар соли 2021 мебошад. дар даврҳои аввали озмун аз рӯи номинатсияи адабиёти бачагона ӯ тавонист бо илму дониши худ ҳакамонро қонеъ кунад ва то марҳилаи ҷанбастии озмун роҳ ёбад. дар даври ниҳоӣ рухшона яке аз аввалинҳо шуда дар рӯзи аввал баромад кард. дар қатори рухшона дар рӯзи аввали баргузории даври ҷанбастии озмуни фуруғи субҳидонои китоб аст 10 нафар, вале танҳо хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ аз рӯи 5 намина адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти бачагона, адабиёти ҷаҳон ва шоирӣ баромад карданд. хонандаи синфи ҳаштуми мактаби рақами 5 шаҳри ваҳдат Манижа Гулмуродова низ аз ҷумлаи онҳост. дар ин озмун аз рӯи номинатсияи адабиёти муосир иштирок намудам. ман соли гузашта низ дар ин озмун то даври минтақавӣ роҳхат ёфта будам. имсол бошад хушҳол аз он ҳастам ки дар даври ҷумҳуриявӣ роҳхат ёфтам. ман дар ин озмун 117 ғазал, 105 асар, 120 рубоӣ ва аз 7 достон порчаҳо аз 7 достон аз ёд намудам. тибқи ҷадвали баргузории озмун то санаи 5 декабр ҳакамон танҳо дониши ҳамин гурӯҳи довталабонро мавриди санҷиш қарор медиҳанд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст дар саросари кишвар ҳамовозии махсус касб карда теъдоди иштирокчиёни он низ пайваста меафзояд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки шумораи бештари довталабони озмун маҳз ба гурӯҳи якум хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ рост меояд. ин ба он маъност ки сатҳу сифати таълим ва дар баробари он шавқу ҳавас ва ҳавсалаи кӯдакони наврасон ба хондани китоб хеле боло рафтааст. ҳадафи асосии ҳукумати мамлакат аз роҳандозӣ кардани ин озмун ҳам дар ҳамин буд ва ҷараёни сесолаи озмун нишон медиҳад ки иқдоми роҳбарияти давлат ҳадафрас аст. бо қабул гардидани барномаҳои гуногуни давлатӣ оид ба рушди соҳаи кишоварзии мамлакат, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хоҷагии қишлоқ аз ҷумла меваю сабзавот зиёд шуда, бо таъмин гардидани талаботи худӣ ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. мусоидат ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодии кишоварзону соҳибкорони ватанӣ бо доираҳои тиҷоратии кишварҳои ҳамсоя ва дӯст ҳамеша дар мадди назари роҳбарияти давлати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. дар заминаи ҳамкориҳои мутақобилан судманд дар вилояти Хатлон ҳамоиши ҳаштуми ҳамкории байниминтақавии Тоҷикистон ва Русия баргузор гардид ки ҳамкорони мо аз рафти он гузориш омода карданд. истиқболи ҳайати меҳмонони ҳамоиши ҳаштуми байниминтақавии ҳамкориҳои Русия ва Тоҷикистон дар назди бинои коқи Фарҳанд ва маркази иттилоотии шаҳри Бохтар чун анъана бо нону намак сурат гирифт. ҳайати меҳмононро роҳбарияти вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода ва дигар масъулин пазироӣ карданд. пас аз истиқбол ҳайати меҳмонон ва иштирокчиёни ҳамоиши имрӯза аз намоиши маҳсулоти нонии омодакардаи катбонуҳои Хатлонзамин ва ҳосили зархези истеҳсолкардаи кишоварзони вилоят, ҳунарҳои мардумӣ ва кандакориву заргарӣ дидан карданд. қисми асосии ҳамоиши ҳаштуми байниминтақавии ҳамкориҳои Русия ва Тоҷикистон дар коқи Фарҳанд ва маркази иттилоотии шаҳри Бохтар баргузор гардид. дар доираи ин ҳамоиш се масъалаи муҳим: рушди ҳамкориҳои Тоҷикистону Русия дар бахшҳои кишоварзӣ, саноат, логистикаи иқтисодӣ, рақамӣ, ҷавонон ва ҷанбаҳои омӯзишӣ, рушди ҳамкориҳои байниминтақавии Русия ва Тоҷикистон баррасӣ гашт. Мы ожидали, может быть, не такой активности, как оказалось на самом деле, потому что все-таки пандемийный год 2020 конференция это не проходила. Крайняя конференция была в 2019 году, и все они проходили в Душанбе. А сейчас город Бахтар, это один из регионов Таджикистана, и как раз отражает суть названия этого мероприятия. Это межрегиональный форум, конференция, которая как раз проходит именно в нужном месте и в нужное время.
کاری همایش را معاون وزیر رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان رخشانا نصرالدین زاده آغاز بخشیده نخست از آمار خرید و فروش مال و محصولات میان تاجیکستان و روسیه یادآور گشت. گفته شد که محض تشکیل و برگزار نمودن این قبیل فرم و همایش‌های سطحی بین منطقوی و به راه ماندن همکاری‌های دوجانبه تجارتی بود که سال جاری به مبلغ 901 میلیون دلار آمریکایی محصولات از تاجیکستان صادرات گشت. گردش سودای خارجی با روسیه 300 میلیون دلار را تشکیل داد که این هم نشان دهنده خوب به نظر میرسد. کشاندن محصولات کشاورزی یکی از مشکلات‌های اساسی دهقانان ما هست. مثلا این مسئله نگهداری و تشکیل مرکزهای لوجستیکی که محصولات دهقانان ما رو در اونجا به پورا برای نگهداری گرفته میشد، کار کرده میشد، بندوبست کرده میشد و اینجوری به جمهوری روسیه پیشنهاد کرده میشد. سوم مسئله پیش از همه مسئله درده که بیشتر مشکلات‌های دهقانان ما و صاحبکارای ما به این درد با میخوریم. پیش از همه مشکلات معین کردن و تشخیص کردن محصولات کشاورزی در اون صورتایی که در خود اینجا تشخیص ها گذرانده میشد و جانب برابر جانب روسیه قسمت زیادی این چیزها رو پر چکار نمیکنن، به نظر نمیگیرن. بعداً دیمیتری والواچ معاون وزیر رشد اقتصادی روسیه سخن کرده قید داشت که روسیه و تاجیکستان را رابطه مستحکم همکاری استراتژیک پیوست میکند که ما آن را صمیمانه قدر میکنیم. تشریف آوردن ما نیز پیش از همه بهر رشد گردش سودای این دو کشور تحکیم مناسبت‌های دوستانه بین شهر و ولایت‌های روسیه و تاجیکستان همکاری در سمت تجدید اقتصاد و تحکیم اقتدار اینوواسیونی میباشد. امکانیت‌های زیادی استفاده نشده میان دو کشور حالا هم وجود دارند. در 10 ماه سال 2021 گردش سودای خارجی میانی هر دو کشور 1 میلیارد دلار رو تشکیل نمود که هر دو جانب با موافقه رسیدند که اقتدار موجوده هر دو کشور حالا تا 2 میلیارد برآوردن گردش سودای خارجی می باشد و همزمان در دایره کنفرانس امروزه 3 میز مدور وابسته به همکاری در ساحه کشاورزی، صنعت، معارف و دیگر ساحه‌های افضلیت که جمهوری تاجیکستان برگزار گردید که در دایره آن مسئله های تأسیس کارخانه مشترک صنعتی، مسئله های زیاد نمودن انتقال یا اینکه صادرات محصولات کشاورزی به فدراسیون روسیه بودند که در نتیجه هم جمهوری تاجیکستان و هم فدراسیون روسیه هوسمندی خود را در سمت زیاد نمودن صادرات محصولات کشاورزی به فدراسیون روسیه ابراز نمودند. قربان حکیمزاده رئیس ولایت ختلان نیز در نوبت خود به سخن برآمده عاید به دوستی تاجیکستان و روسیه و همکاری‌های زیست داشتن این دو کشور سخن کرد. او همچنین عاید به دستاوردهای کشاورزان و معارفچیان به تندرستی ولایت اظهار نظر کرد. بازار فدراسیون روسیه بازار اساسی برای صادرات محصولات کشاورزی از لحاظ اکولوژی تازه جمهوری تاجیکستان میباشد و همزمان نمایندگان فدراسیون روسیه تصدیق نمودند که محصولات کشاورزی جمهوری تاجیکستان در بازار آنها همتا ندارد و آنها هوسمندی خود را جهت زیاد نمودن واردات محصولات کشاورزی از لحاظ اکولوژی تازه از لحاظ صفت‌های مزه نهایت خوب هوسمندی خود را ابراز نمودند و همزمان در دایره کنفرانس مذکور بار دیگر تاکید گردید که فدراسیون روسیه برای همکاری در سمت معارف با جمهوری تاجикистан هوسمند است. Торговое сотрудничество и культурное образовательное сотрудничество. Я считаю, что это основные направления, которые касаются нашей повестки, которые касаются Минэкономразвития, Министерства образования. Это то, над чем мы будем работать постоянно. А как сельское хозяйство, конечно, безусловно. И обмен опытом и технологиями, и специалистами. То, что я здесь увидел, вот примеры того, что вы здесь выращиваете и поставляете на внешний рынок, это, безусловно, вызывает, скажем так, удивление, да, и желание, чтобы такие урожаи собирались не только в Таджикистане. Но я думаю, здесь, конечно, благодаря вашему труду и благодаря климатическим условиям, природе, конечно, такое возможно. یکی از موضوعهای مورد صحبت این تأسیس نظام شهری هوشمند بود. نمایندگان جانب روسیه به بنیاد لایحه مذکور توجه زیاد ظاهر نموده آمادگی خود را برای دستگیری تطبیق شهری هوشمند ابراز داشتند. در کنفرانس گفته شد که سال آینده در 5 مکتب روسیه که در قلمرو جمهوری ساخته میشوند 6000 کودک تاجیک می توانند تحصیل نمایند. همایش امروزه با امضا رسیدن یک قطار سازشنامه و شرطنامه‌های همکاری جنببست گردید.
имрӯз дар шаҳри душанбе бо ибтикори бонки миллии тоҷикистон дар мавзӯи таъмини фарогирии молиявӣ ҳамчун омили рушди устувори тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. Дар ин тадбир дар баробари масъулини сохторҳои давлатӣ ҳамчунин шарикони рушд, донорҳо, коршиносони бахши молиявӣ ва намояндагони бонку ташкилоти қарзӣ иштирок карданд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши навбатии ҳамкорони мо. аснои ҷаласаи аввал иштирокчиён стратегияи миллӣ оид ба фарогирии молиявӣ ва нақшаи тарафҳои манфиатдорро дар тадбиқи он шарҳу тавзеҳ доданд. Тадбири таъмини фарогирии молиявӣ ҳамчун омили рушди устувори Тоҷикистонро бо дастгирии ҳукумати мамлакат бонки миллӣ дар ҳамдастӣ бо шарикон баргузор кард ва он роҳбарияти намояндагони бонку ташкилотҳои қарзӣ, ташкилотҳои молии байналмилалӣ, донорҳо, ташкилотҳои суғуртавӣ ва операторони алоқаи мобилиро ба ҳам овард. майдони муносиб барои роҳандозӣ гуфтушунид ва дарёфти роҳҳои нави густариши фарогирии молиявӣ. иштирокчиён ҳам баргузории тадбири мазкурро дар доираи бартарафсозии оқибатҳои пандемия муҳим арзёбӣ карданд, зеро COVID-19 робитаҳои байналмилалии сармоягузорӣ, донорҳо ва кредиторҳоро хеле маҳдуд намуд. чунин тасмимҳо ба густариши бештари доду гирифт оянда мусоидат менамояд. ба андешаи коршиносон барои таъмини рушди устувори фарогирии молиявӣ таҳкими ҳамкорӣ баробар ҳуқуқ ва созанда байни ҳамаи иштирокчии ин раванд заруру муҳим аст ва дар ин баробар густариши робитаҳои кории гуногун ҷабҳа бо сармоягузорони хориҷӣ ба татбиқи босамари стратегияи миллӣ оид ба фарогирии молиявӣ барои солҳои 2021-2025 мусоидати бештар хоҳад кард. дар ҳамоиши имрӯза ҳамчунин мавзӯъҳои саводнокии молиявӣ дар системаи маориф омили муҳими таъмини фарогирии молиявӣ, беҳдошти нақши иттиҳодияҳои ҷавонон дар таъмини ҳадафҳои стратегияи фарогирии молиявӣ ва нақши бизнес инкубаторҳо ва таҳкими ихтисоси соҳибкорон дар рушди фарогирии молиявӣ мавриди баррасиву муҳокимаи коршиносон қарор гирифт. арзёбии фазои соҳибкорӣ дар Тоҷикистон, вазъ ва дурнамо. Бо ин унвон имрӯз дар шаҳри Душанбе ҳамоиш доир гардид. Ин чорабинӣ намояндагони вазорату идораҳо, соҳибкорон ва намояндагони бахши хусусии мамлакатро ба ҳам овард. Тадбири мазкур бо ибтикори Маркази тадқиқоти стратегии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуда, дар он масъалаҳои вобаста ба рушди фазои соҳибкорӣ дар кишвар мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади фазои соҳибкорӣ ҳамеша тадбирҳои зарурӣ андешида, ҷиҳати дастгирии соҳибкорон тамоми имкониятҳоро муҳайё сохтааст. ҳамин аст ки дар мамлакат ҷиҳати татбиқи барномаи соҳибкорӣ ва мусоидат ба ин соҳа шӯрои машваратӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба дастгирии соҳибкорӣ фаъолият менамояд. бо мақсади татбиқи барномаҳои вобаста ба устуворгардонии соҳаи соҳибкорӣ дар Маркази тадқиқоти стратегӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи арзёбии фазои соҳибкорӣ дар Тоҷикистон, вазъ ва дурнамои рушд ҳамоиш баргузор шуд. дар кори чорабинӣ намояндагони вазорату идораҳо, муассисаҳои бонкӣ, мутахассисону коршиносони соҳавӣ, соҳибкорон ва намояндагони бахши хусусӣ ширкат намуданд. ҳозирин доир ба масъалаҳои дастрасӣ ва захираҳои қарзию молиявӣ, дастгирии лоиҳаҳои тиҷоратӣ, ташкил ва рушди соҳибкории инноватсионӣ ва истеҳсолӣ, инчунин беҳтар гардонидани фазои соҳибкорӣ дар кишвар ибрози сухан карда, нақши пешвои муаззами миллатро дар беҳтаргардонии ин бахш нек арзёбӣ карданд. طوری که با شما معلوم است مرکز در کشور یگانه نهادی است که به تحلیل و بررسی مسائل اقتصادی و اجتماعی مشغول است و در همین زمینه در دوره نقشه چورابینی تصویب گردیده مرکز تصمیم گرفت که میزگیرد رو در موضوع ارزیابی فضای صاحبکاری در کشور و مورد آموزش و تحلیل و بررسی قرار بدهد و در کار میزگیرد مسئله های تحلیل و ارزیابی وضع صاحبکاری از روی ساحه ها، دسترسی به ذخایر قرضی مالیوی و دیگر مسائلی که مربوط به ساحه هستند مورد بررسی قرار دادم. هدف اساسی برگزاری میزگیرد این پیش از همه بررسی مسئله های یعنی فضای صاحبکاری است و در این زمینه معین نمودن اون مسئله و گوییم که مشکلات هایی که امروز در راه رشد صاحبکاری و فضای صاحبکاری و سرمایه‌گذاری در کشور مانع ایجاد میکنند و در این زمینه معین نمودن راه حل اونها عبارت میباشد. تاکید گردید که تأسیس گرانت‌های پرزیدنتی، برنامه‌های گوناگون دستگیری دولتی صاحبکاری، قانون جمهوری تاجیکستان درباره فعالیت صاحبکاری، تأسیس فوندهای دستگیری دولتی صاحبکاری و امثال اینها از قبیل چنین تدبیرهای مهم و سروقتی حکومت کشور است که برای فعالیت پرثمر ساحه صاحبکاری روانه گردیده است. قابل و ذکر است که همایش مذکور میتواند در رشد صاحبکاری جوانان، تحقیق مسائل اقتصاد رقمی، اینچنین تحکیم مکالمه و همکاری‌های میانبرده میان مقامات دولتی و بخش خصوصی مساعدت نماید. همایش با تکلیف و پیشنهادها وابسته به فعالیت صاحبکاری و بخش خصوصی به انجام رسید.
яке аз соҳаҳои сердаромад дар бахши аграрии кишвар ин ситруспарварӣ мебошад. Пештар ҳаҷми истеҳсоли меваҳои ситрусӣ дар ҷумҳурӣ хеле ночиз буд. Аз ин рӯ зарурате пеш омад ки истеҳсоли ин гуна меваҳо дар минтақаҳои аз нигоҳи кишоварзӣ мусоид бештар ба роҳ монда шавад. бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ дар ноҳияи шаҳри Нав ҳамасола масоҳати гармхонаҳо зиёд мегарданд. Сокинон бошанд ба бахши лимӯпарварӣ афзалияти бештар медиҳанд. ҳамкоронамон соҳибнур Абдурасулов ва Хуршед Ҳалимов аз ноҳияи шаҳри Нав гузориш медиҳанд. дар табиати ҷамоати деҳоти боғистони ноҳияи шаҳри Нав якчанд гармхонаҳо фаъолият доранд. деҳқонон ҳамасола дар гармхонаҳо лимӯ, мандарин, карам, лаблабу, пиёзу сабзӣ, помидору бодринг ва дигар сабзавотҳои ниёзи мардум дар фасли зимистонро кишт менамоянд. кишоварзони хоҷагӣ ҳангоми суҳбат мегӯянд ки чун аз даромади ҳарсола масоҳати гармхонаҳоро зиёд карда истодаанд. мо ҳамин хоҷагӣ деҳқониро солҳои 1996 ташкил кардагимон. масоҳати замин ҳамагӣ 16 гектару 80 сотиқ мебошад. аз ҳамин 32 сотиқаш гармхонаи лимон мебошад. ҳосил 8 тонн 10 тонн ҳар сол ҳамин омади боду ҳаво гоҳе мешавад 8 тонн гоҳ 10 тонн ба ҳамин содирот ҳамин дар дохили ҷумҳур содирот мекунем. барои ба даст овардани ҳосили хуб дар вақташ обашад мондан, оббиёрӣ кардан дар кор, ғизо додан дар кор, ҳама корҳои агротехникиша дар вақташ гузарондан дар кор. дар сурати хуб ба роҳ мондани ситруспарварӣ ва сармоягузории дурусти ин соҳа даромади калони соф ба даст меояд. дуруст ба роҳ мондани лимӯпарварӣ имкон медиҳад ки на фақат ниёзи аҳолӣ ба ин меваи серғизо таъмин шавад, балки бахше аз он ба хориҷи кишвар содир гардад. дар тобеи ҷамоати деҳоти боғистон ҳамагӣ 4001 гектар заминҳои кишоварзӣ мебошанд. аз он ҷумла 175 замини гармхона мебошад. аз ҷумла 1-4 гаҳ замини лимӯпарварӣ мебошад гармхона. боқимондааш 035 гаҳ замини сабзавоткорӣ мебошад. аз ҷумла помидор, бодринг ва дигарро ки кишти барвақтиро ҳамавақт сади аввал меоянд. кишоварзои мо бошад ҳамеша кӯшиш мекунанд ки бозорҳои пойтахт ва шаҳри турсунзода шаҳраки ҳисорро ҳамеша ба маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. аҳли кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи ноҳияи шаҳри Нав аз ҳар як порчаи замин самаранок истифода бурда боз ният доранд гармхонаҳоро зиёд намоянд. дар заминҳои бекор хобида бошад боғи мева низ бунёд гардида имрӯз таҳти назорати деҳқонон қарор дорад. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз ноҳияи шаҳри Нав барои барномаи иттилоъоти Навид. бо мақсади дар соли оянда ба мушкилӣ мувоҷеҳ нагардидани кишоварзони шаҳру деҳоти Кӯлоб бо оби полизӣ, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳр аз ҳозир ба таъмири иншооти обрасонӣ шурӯъ намуданд. неҳоди мазкур ба ин кор техникаҳои соҳавиро дар ҷамоатҳои деҳот сафарбар намудааст. тафсилот дар гузориши ҳамкоронамон. дар соли 2021 аксари хоҷагиҳои деҳқонии инфиродии шаҳри Кӯлоб аз норасоии оби полизӣ танқисӣ накашиданд, зеро дар мавсим идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳр заҳбуру заҳкаш ҷӯйборҳои обрасонӣ ва иншооти ирригатсиониро сари вақт аз таъмир бароварда буд. кормандони идораи мазкур бо дастгирии агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва дастгирии хоҷагиҳои деҳқонӣ аллакай барои соли оянда ба тоза намудани заҳбуру заҳкаш ва каналҳо оғоз намуданд. дар ин кор тамоми техникаи соҳавӣ дар ихтиёр доштаро ҷалб карданд. 14 километр заҳбуру заҳкаш ва 22 километр каналҳои обрӯшаванда ба нақша гирифтаем ки корҳо дар ин самт рафта истодааст. айни ҳол бошад мо дар канали панҷосёби боло мебошем ки ин зиёда аз 400 гектар заминҳои обрӯшавандаи ҷамоати деҳоти зарбдорро ба оби полизӣ таъмин менамояд. ҳозир бошад мо дар ҷамоати деҳоти Кӯлоб як экскаватор, барои канали зарбдор як экскаватор кор карда истоданд бо дастгирии агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҳисоби мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Кӯлоб
دستگیری کردن برای سوزشواری حاضر کار در این سمت ادامه دارد. باید قید نمود که در شهر و دهات کولوب 6096 گکتار زمین‌های کرم آبی موجود بوده در اختیار 2156 کооپراتیوهای تجارتی و خودجگی‌های دهقانی و انفرادی میباشند. تامینات با آبی پلیزی به عهده اداره بهداشت زمین و آبیاری بوده. با استفاده از دریای یوخسو و آبانبار ناحیه مومن‌آباد زمین‌های کشت آبیاری کرده میشوند. برای سری وقت با آبی پلیزی تامین نمودن خودجگی‌ها اداره مذکور همساله ده‌ها کیلومتر انشاءات آبرسان را تامین می‌نماید. شیرین جان سفرزاده سیف‌الدین اسماعیلوف از شهر کولوب برای برنامه نوید. барои бемушкилӣ сипарӣ кардани мавсими сармо дар ноҳияи тоҷикобод тадбирҳои амалӣ бобати зимистонгузаронӣ мавриди таваҷҷуҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ қарор дорад. натиҷа ҳамин аст ки феълан қариб ҳамаи бахшу соҳаҳои иҷтимоии хоҷагии халқ ба ин давраи серташвиш омода мебошад, мегӯяд ҳамкории минтақавии мо Фазлиддин Муҳадбеков. дар ноҳияи тоҷикобод баҳри иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2021-2022 тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ мегарданд. омодагиҳо ба давраи зимистонгузаронӣ дар беморхонаи марказии ноҳия хуб ба роҳ монда шуда ҳамаи утоқҳои беморон бо печкаву гармидиҳӣ таъмин мебошанд. беморхона бо хати тозаи барқ пайваст буда ба фасли сармо омода мебошад. дар беморхонаи марказии ноҳияи тоҷикобод бошад тамоми ангишт ва печкаҳои барқи алоби генераторҳо таъмин гардида, ангишт ба пуррагӣ захира гардида ва 80% беморхонаи марказӣ тибқи тамарказ ба тариқи атаплен гарм дода мешавад. ҳамаи ки дар сатҳи деҳот ва минтақаҳо қарор доранд ба пуррагӣ ба ҳезм ва дигар маводҳои зарурӣ таъмин гардида замистонгузаронӣ дар сатҳи хуб қарор дорад. кормандони идораи хоҷагии манзилии комилалии ноҳия бо мақсади бемушкилӣ гузарондани фасли зимистон дар анбори муассиса маводҳои зидди лағжиш ва сӯзишвориро ба қадри зарурӣ захира намуданд. имрӯзҳо корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилии комилалии ноҳияи тоҷикобод бо мақсади дар сатҳи баланд гузарондани зимистонгузаронии солҳои 2020-2021 маводҳои зидди лағжиш тибқи нақша захира карда шуданд. инчунин бо мақсади таъмин намудани аҳолии шаҳрак бо оби тозаи ошомиданӣ корҳои таъмирӣ дар хатҳои оби нӯшокӣ ба анҷом расонида шуданд, ки дар фасли сармо мо метавонем бе мамоният аҳолии шаҳракро бо оби нӯшокӣ таъмин намоем. имрӯзҳо дар муассисаҳои таълимии ноҳия дар асоси нақша чорабиниҳо оид ба давраи зимистонгузаронӣ тамоми корҳои зарурӣ ба анҷом расонида шуданд. муассисаҳои таълимӣ бо ангишту ҳезум таъмин буда, шишабандии тирезаҳо пурра ба анҷом расонида шуданд. дар фасли сармо барои гарм нигоҳ доштани синфхонаҳо бисёри мактабҳои ноҳия аз системаи гармидиҳии боғӣ истифода мебаранд. мо зиёда аз 28 тонн ангишт захира намуда 16 куб ҳезум захира намудем. мо ҳаракат мекунем ки замистони дар пеш истодаро бемушкилӣ паси сар намоем. зимистонгузаронӣ ҳаматарафа тайёр ҳастем ва биное ки мо қарор дорем айни замон аз ду бино иборат ҳастанд ки қисмати аввали онҳо ба итмом расидааст ва ба гармидиҳии умумӣ пайваст шудагӣ аст ва қисмати дуюми бинои мо бо пешкаҳои гармкунанда таъмин ҳастанд. айни ҳол мо дар анбори муассиса зиёда аз 17 тонн ангишт 13 метр куби ҳезм ҷамъоварӣ намудаем. тадбирҳои андешидашуда имкон медиҳад ки ташкилоти муассисаҳои ноҳияи тоҷикобод дар обу ҳавои номусоид фаъолияти худро дар шароити мутааddил гузаронида фасли сарморо бемушкилӣ пушти сар намоянд. масъалаи сатҳу сифати таълим ва баландбардоштани мутобиқу намудани низоми таълим ба стандартҳои ҷаҳонӣ аз проблемаҳои умдаи соҳаи маорифи мамлакат маҳсуб меёбад ки ҷиҳати расидан ба онҳо аз тарафи роҳбарияти олии сиёсии тоҷикистон тадбирҳои муассир амалӣ карда мешаванд. ҳамин масъалаҳо дар донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд зимни конференсияи ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи роҳҳои баланд бардоштани сифати таълими фанҳои ҷомеашиносӣ ва забонҳо дар макотиби таҳсилоти олӣ равияҳои техникӣ матраҳ шуд. ҷузъиёти бештар дар шарҳи навбатии барнома.
در دانشکده پلی‌تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک محمد عاصمی کنفرانسی جمهوری در موضوع راههای بلند برداشتن صفت تعلیم فن‌های جامعه شناسی و زبان‌ها در مکاتب تحصیلات عالی رویه‌های تکنیکی بخشیده به 30 سالگی استقلالات دولتی جمهوری تاجیکستان دایر گردید. قید کرده شد که با نظرداشت طلبات زمان معاصر پرزیدنت مملکت در نزد ما معروفچیان وظیفه‌گذاری نمودند که در تمام زینه‌های تحصیلات از مؤسسه‌های تا مکتبی سر کرده تا گیمنازی و لیسه‌ها و زینه‌های دیگری تحصیلات به طور حتمی زبان‌های خارجی مخصوصاً زبان‌های روسی و انگلیسی آموزانیده شده نظارت قطعی صفت تعلیم بر راه مانده شود. دانشکده پلی‌تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک محمد عاصمی جهت اجرای دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت بلند برداشتن صفت تعلیم از خودکنی تکنولوژی‌های معاصر اطلاعاتی و کمیونیکاسیونی تکمیل سطح زباندانی بالا برداشتن تفکر تکنیکی جوانان همه ذخیره‌های داخلی را سفربر نموده تمام شرایط ضروری را برای علم آموزی دانشجویان فراهم آورده است. مقصد از این کنفرانس در آن است که از فعالیت بوی از تجربه غنی همدیگر واقف شویم و در روند تعلیم آن را استفاده بریم. در جریان کنفرانس جمهوری عالمان و متخصصان ساحه جهت رشد ساحه معارف بلند برداشتن صفت تعلیم فن‌های جامعه شناسی زبان‌های دولتی و خارجی معروضه‌ها کرده موضوع کنفرانس امروزه را خیلی مبرم و سری وقتی ارزیابی نمودند. آموزگاران و دانشجویان دانشکده 30 سالگی استقلالات دولتی جمهوری تاجیکستان را با دستاوردهای ارزنده پیشواز گرفته در دور نهایی آزمون جمهوری علم فروغ معرفت که در آن 15 نفر دانشجویان و 4 نفر آموزگاران دانشکده اشتراک نمودند. آموزگاران صاحب جای سوم و چهارم گشته از حساب دانشجویان 4 نفر صاحب جایهای نمونوی چهارم و با افتخارنامه اکادمی ملی علم‌های جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانیده شدند. бозёфтҳои таърихӣ дар мавзеъҳои гуногуни тоҷикистон диққати бостоншиносони ҷаҳонро ба худ ҷалб кардааст. ба ин хотир тариқи ташкили экспедитсияҳои гуногун дар кишвари мо ковишҳои бостоншиносӣ гузаронида мешавад. дар ҳамин зимн бостоншиносони хориҷӣ дар ноҳияи фархори вилояти хатлон нигораҳое дарёфт карданд ки аз таърихи кӯҳандоштани кишвари мо шаҳодат медиҳад. тафсилот дар матлаби ширинҷон сафарзода. бостоншиносон бо шишгоҳҳои қадимаи одамонро дар соҳилҳои дарёҳои нилу панҷ ва ёхсуву сурхоб дарёб карданд ва ба хулосае омаданд ки тоҷикистон таърихи хеле қадима дошта зарурати омӯзиши таъриху фарҳанги он ба миён омадааст. ҳар шаҳрое ки мебинем ки тараққӣ кардаанд чӣ хеле ки дар миср дарёи нил, дар зарафшон бибинед ки чӣ хеле ки саразви панҷакен, дар фархор бибинед ки дарёи панҷ, дар ин соҳилҳои дарёҳо дар обҳо тамаддунҳо тез тараққӣ мекарданд, чунки об ин манбаи ҳаёт аст ва мардум дар наздикии об роҳат зиндагонӣ мекунанд. баъди корҳои ҳафриётӣ дар ноҳияи ховалинг бостоншиносон дар ноҳияи фархор низ нигораҳои нодирро пайдо намуданд. бостоншиносони тоҷикистон, русия ва италия ин ҷасадҳоро аз қабристони чилтанбобои шаҳраки фархор пайдо карданд ки ба асрҳои 3 ва 4 пеш аз милод рост меояд. ин каҷак ҳам аз болои сари яке аз ҷасадҳо пайдо шудааст. ҳоло дақиқ накардаанд ки ин гӯшвора аст ё чизе дигар. дар натиҷаи кофткоҳҳои археологӣ аз қабати болоии сари амун ҷасад як курчок мегӯянд ба русӣ вай каҷак ва то ҳол аниқ нашудааст ки вай чиз аст ва чӣ нест ва бостоншиносо дар иҳотаи ин аллакай корҳо бурда истодаанд. ковишҳои таърихӣ дар уртабузи ноҳияи фархор аз соли 2013 шурӯъ шуданд. дар 9 сол даҳҳо нигораҳо ва ҷасадҳои одамон пайдо гардиданд. бостоншиносон мегӯянд ки ин бозёфтҳо аз он шаҳодат медиҳанд ки дар қадим дар ин ҷо одамҳо зиндагӣ мекарданд. бори аввал нест ки дар ковишҳои таърихӣ аз мавзеи уртабуз ва қабристони чилтанбобои фархор ҷасадҳо пайдо мешаванд. соли 2016 дар пайи ковишҳо 2 ҷасадеро пайдо карда буданд ки ба асрҳои 12-11 пеш аз милод рост меомад. инчунин дар ҳар ковиш аз паҳлӯи ҷасадҳои пайдошуда сангҳо ва мӯҳраҳо ва бархе олотҳои мисин ёфт шудаанд. дар пайи ковиши ахир ҳам 5 ҷасад дарёфт карданд ки наздашон мӯҳра ва кӯзаҳои кулолӣ будааст. ковишҳои ахирро бостоншиносон Наталья Виноградова аз Санкт-Петербург ва Ҷавана Ламбардаи италиягӣ аввалҳои моҳи ноябр ба анҷом расонида буданд.
чандин кӯзаҳои кулолӣ ва табақҳои кулолӣ бозёфт намуданд ва муҳраҳои қимат бозёфт намуданд ва таърихи ин шабоҳат ба он медиҳад ки 3 ё 2000 сол пеш аз милод вуҷуд доштааст. дар ноҳияи Фархор 52 маконҳои таърихиро сабт карданд. калонтарин макони таърихӣ қалъаи Золизар аст ки 70 гектарро ташкил медиҳад. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Фархор барои барномаи Навид. хабарҳо аз хориҷи кишвар. штамми нави коронавирус омикрон дар амрико низ аз худ дарак додааст. тибқи иттилои охир, вируси нав то имрӯз дар беш аз 20 давлати ҷаҳон ошкор гардидааст. пас аз таваққуфи начандон тӯлонӣ вулқони Кумбра Виеха бо қувваи нав хуруҷ мекунад. шарҳи бештари ин ва чанд хабари дигар дар таҳияи ҳамкоронамон аз хориҷи мамлакат.